намоиши хати ҳаёт. инҷо зиёда аз 25 адад асарҳои Зуҳур Ҳабибуллоев, рассоми халқии Тоҷикистон гирдоварӣ шудаанд, ки аз фонди тиллоии осорхонаи миллӣ ба намоиш бароварда шудаанд. дар радифи ана ҳамин асарҳо инчунин пайравони худи устод, яъне шогирдонашон, ки дар давраҳои гуногун худи устод онҳоро тарбия карданд, яъне ба воя расонданд, ба монанди Баҳром Исматов, Беҳрӯз Забиров, Равшан Рӯзибоев ва Эраҷ Олимов, ки ин рассомони ҷавон, яъне аз қалами устод баҳравар гаштаанд ва махсусан бо анҳамин равияи устод пайравӣ мекунанд ва асарҳое ки дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудаанд, рангҳои худи устод эҳсос мешавад. ин намоиш дар толори осорхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба ёдбуди 90-солагии Зуҳур Ҳабибуллоев рӯзи 4 январ оғоз гардид. бояд гуфт ки рассом Ҳабибуллоев Зуҳур дар осурашон на танҳо чеҳраи шахсиятҳо, балки ҳолати рӯҳии ин шахсиятҳоро, яъне устод тавонистанд ки ба тамошобин равона карда тавонанд. Таваҷҷӯҳи тамошобинони хориҷӣ нисбат ба мо зиёдтар мебошад, яъне ба санъати тасвирӣ таваҷҷӯҳи тамошобинони хориҷӣ зиёдтар ҳастанд. Зуҳур Ҳабибуллоев солҳои 50-60 қарни гузашта дар Русия таҳсил карда, баъд аз бозгашт сабку услуби навро дар санъати тасвирӣ барои тоҷикистониён боз кардааст. зиёда аз 50 асари ӯ феълан дар осорхонаи миллии Тоҷикистон маҳфуз аст. намоиш то 1 феврал идома хоҳад кард.